дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба президенти амрико ҷо байден барқии изҳори тасаллӣ ирсол намуданд. амороти муттаҳидаи араб дар тоҷикистон мактаб месозад. шукрона охунова дар олимпиадаи чоруми байналмилалии Баку сазовори ҷойи сеюм гардид. эълони ҳукми Парвиз Давлатов додгоҳ ӯро барои 8 сол равонаи зиндон кард. пешгӯии созмони ҷаҳонӣ беҳдошт: тундбуди ковид фаро хоҳад гирифт. аксари гирифторони штамми омикрон дар Русия ваксина гирифта буданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба президенти иёлоти муттаҳидаи амрико ҷозеф рубинет байден барқии изҳори тасаллӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. ҷаноби олӣ, хабари сар задани тундбоди харобиовар дар якчанд иёлоти штатҳои муттаҳидаи амрико ки муҷиби ҳалокат ва ҷароҳатбардоштани даҳҳо шаҳрвандони кишвар ва хисороти бузурги моддӣ шудааст, боиси андӯҳи амиқи мо гардид. бо изҳори таъзияву тасаллият ба мардуми дӯсти амрико ва ибрози ҳамдардии инҷониб ба наздикону пайвандони фавтидагон хоҳони шифои комили осебдидагон ҳастем. айни замон лоиҳаи созишнома миёни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва фонди хайриявӣ ва башардӯстонаи Зоид бин Султон Ал-Наҳён оид ба сохтмони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ноҳияҳои Кӯшониён, Дангъара ва Темурмалик, инчунин харитаи ҷойгиршавии муассисаҳои мазкур таҳия гардида дар мувофиқа қарор дорад. ин нукта зимни вохирии вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Имомзода бо муовини директори генералии фонди хайриявӣ ва башардӯстонаи Зоид бин Султон Ал-Наҳёни Амороти муттаҳидаи араб доктор Иброҳим дар шаҳри Дубай баён гардид. иттилоъ доданд аз маркази матбуоти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ба Амид Ховар. вохирии мазкур дар доираи саммити маориф барои ояндаи шукуфон ва устувор дар шаҳри Дубай доир гардид. дар ҷараёни вохирӣ ҷонибҳо масъалаи густариши ҳамкории ду кишвар дар соҳаи маориф, хусусан дар самти лоиҳаҳои сохтмони мактабҳо дар Тоҷикистонро баррасӣ намуданд. дар назар аст, ки намояндагони фонд дар фурсатҳои наздик ба Тоҷикистон омада баъд аз имзои созишнома ба сохтмони мактабҳо дар ноҳияҳои номбаршуда санги асос гузоранд. хонандаи синфи нӯҳуми муассисаи таълимии давлатӣ барои хонандагони болаёқати шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд Шукрона Охунова дар Олимпиадаи чоруми байналмилалии озмоишгоҳи таълимии истеъдодҳо 2021 ки дар шаҳри Бакуи ҷумҳурии Озарбойҷон баргузор гардид, сазовори ҷойи сеюм шуд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба маркази матбуоти раиси шаҳри Хуҷанд. ҳамчунин дар ин олимпиадаи бонуфус хонандагони шаҳри Душанбе Фирдавси Фаридун ва Муҳаммад Рӯбаи Муҳаммадёр сертификати иштирокчиро сарфароз гардиданд. олимпиадаи мазкур аз 6 то 11 декабр дар шаҳри Бокуи ҷумҳурии Озарбойҷон аз фанҳои математика, кимиё ва физика бо иштироки 11 намояндаи давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Балтика баргузор гардид. дар он ҳайати дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии намояндаи раёсати кумитаи корбоҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулло Нозимов ширкат дошт. ёдовар мешавем, ки соли сипарӣ шуда Шукрона Охунова дар даври ҷумҳуриявии Олимпиадаи Наврасон аз фанни кимиё иштирок намуда сазовори ҷойи якум ва медали тилло гардида буд. додгоҳи олии Душанбе Парвиз яъне Лутфулло Давлатов яке аз иштирокчиёни парвандаи Мадинаро ба 8 соли зиндон маҳкум кард. тибқи иттилои расонаҳои маҳаллӣ додгоҳи олии Тоҷикистон Парвиз Давлатовро бар асоси 3 моддаи Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон гунаҳкор донист. додгоҳи олӣ ӯро барои 8 соли зиндон маҳкум кард. дар ҳамин ҳол расонаҳои маҳаллӣ менависанд, ки татбиқи қонуни авфи моҳи сентябр ҳукми Парвиз Лутфулло Давлатов то 5 солу 4 моҳ
кам карда шуд. ёдовар мешавем ки қаблан прокуратураи генералии тоҷикистон дар изҳороти расмии худ Парвиз Давлатовро танҳо ба як модда азобу уқубат айбдор карда буд. дар ҳамин ҳол тибқи иттилои расонаҳо муҳокимаи гумонбари асосии латукӯби Мадина Маҳмаҷонова ҳамсари Парвиз Азиза Давлатова ҳоло дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе идома дорад. ёдрас мешавем ки қазияи Мадина Маҳмаҷонова яке аз парвандаҳои пурсарусадо дар соли равон ба шумор меравад ки ба он раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таваҷҷуҳи хоса зоҳир карда буданд. раиси шаҳри Душанбе ҷаласаи вижаӣ баргузор карданд ки дар он ба сохторҳои дахлдор супориш дода шуд ки парвандаро такмил намоянд то ба гунаҳкорон тибқи қонун ҷавоб диҳанд. ёдовар мешавем ки Мадина Маҳмаҷонова аз Душанбе санаи 25 августи соли 2021 нопадид шуд. пас аз 14 соати нопадид шудан ӯро дар ҳолати вазнин ба бемористони шаҳр бурданд. тибқи фарзияи пешакӣ духтар шадидан латукӯб шудааст. гумонбаршуда дар ин парванда шаҳрванд АД мебошад ки эҳтимолан бо ҳамин тариқ хостааст аз ҷабрдида ки гуфта мешавад бо шавҳари ӯ робитаи маҳрамона доштааст қасос бигирад. ин ҳодиса вокунишҳои густурдаи ҷомеаро ба бор овард. қаблан маълум шуд ки фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ба унвони раиси шаҳри Душанбе муроҷиатнома навишта дар он аз раиси шаҳри Душанбе Додситони Кул ва вазорати корҳои дохилӣ хостанд қазияи Мадинаро зери назорат гиранд. ҷабрдида то ҳол дар ҳолати вазнин яъне кома қарор дорад ва табибон пешгоҳиҳои ноумедкунанда ироа мекунанд. намояндаи созмони ҷаҳони беҳдошт Ван Керхаве ҳушдор медиҳад ки пайдоиши штаммҳои сершумори коронавирус ногузиранд. башарият мунтазири хуруҷи глобалии коронавирус аст, аз ҷумла сироятҳои оммавӣ бо Делта ва Омикрон, гуфт Мария Ван Керхаве, роҳбари гурӯҳи техникии шӯъбаи бемориҳои изтирории Созмони ҷаҳонии беҳдошт. сухангӯи Созмони ҷаҳонии беҳдошт аз мақомоти ҳамаи кишварҳо даъват кард ки мунтазир нанишинанд ва амал кунанд. ба пандемия хотима додан ва гузариши вирусро маҳдуд кардан лозим аст. соли 2022 бояд соле бошад ки мо ин корро мекунем, гуфт Керхаве. барои пешгирии ҷараёни шадиди беморӣ бояд ваксина гирифт ва ба беморон саривақт кӯмак расонд. аз 16 шаҳрванди Русия ки гирифтори штамми Омикрон ошкор шуданд, 11 нафарашон эм шуда буданд, гуфт роҳбари Роспотребнадзор Анна Попова. ӯ ёдовар шуд ки 177 нафар аз Африқои ҷанубӣ ва Танзания ба Русия баргаштанд. аз инҳо 16 нафар штамми нав Омикрон доранд ва ман инчунин мехоҳам ба таври мухтасар бигӯям ки дар байни онҳо асосан одамони эм шуда ҳастанд, гуфт ӯ. бино ба иттилои Попова, 11 нафар аз гирифторони Омикрон ваксина гирифтанд ва 7 нафари дигар коронавирусро аз сар гузаронинданд. ёдовар мешавем ки бори аввал вируси нави коронавирус дар Африқои ҷанубӣ ва Ботсвана дар охири моҳи ноябри соли ҷорӣ ба қайд гирифта шуда буд. он аз штаммҳои пештара тафовутҳои зиёд дорад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.